салом бинанда ва хонандаи ҳамешагии рӯзномаи ҷавони тоҷикистон. ман яҳё маҳмаднабиев ҳастам. навбатдори имрӯзаи барномаи шарҳи нишастҳои матбуотӣ аз рӯзномаи ҷавони тоҷикистон ки шуморо ба нишастҳои имрӯз баргузор гашта ошно месозам. имрӯз дар кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон, маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва донишгоҳи технологияи тоҷикистон оид ба ҷамъбасти шашмоҳаи якуми соли 2023 нишасти матбуотӣ баргузор гардид ки роҳбарони ниҳодҳои мазкур назди рӯзноманигорон ҳисобот доданд. раиси кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳо аз чандин ҳолати нақзи қонунҳои танзим хабар дод. ӯ гуфт дар ҷараёни гузарондани рейдҳо аз ҷониби кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳолатҳои қонуншиканӣ вобаста ба вайрон намудани қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон ошкор гардид. таъкид шуд ки тибқи маълумоти пешниҳод намудаи суди олии ҷумҳурии тоҷикистон ҳангоми баргузори рейдҳо 419 ҳолати қонуншиканӣ вобаста ба вайрон намудани қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 3 ҳолат зиёд мебошад. вобаста ба муҳимияти қонуни танзим ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон чунин гуфта шуд. дар бисёр ҳолатҳо мо инро аҳамият намедиҳем. ҳамин қонуни танзим ҳам яке ҳадафҳои асосии он нигаронда шуд ба хотири чӣ? ба хотири кам кардани сатҳи камбизоятии мардум ва боло бурдани сатҳи некоҳволӣ буд. ба ин мақсад ин қонун қабул шудагӣ буд. ин ягон намуд маҳдудият дар самти ҳуқуқу озодиҳои мардум надорад. ҳатто баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки масалан мегӯянд ки зодрӯз як чизи чи аст? чӣ ном дорад? оилавӣ аст. дар ҳудуди оилаи худ ҷашн гирифтан касе маън накардааст зодрӯзро. аммо баргузор намудани маъракаи дабдаба як худнамоӣ як чи аст. як чизое ки ба хотири ба тартиб даровардани тартиботи ҷамъиятӣ аст. дар идома сулаймон давлатзода чунин ибрози назар кард. дар таносуб агар мо гирем чи аз теъдоди масҷидҳо бошад, чи аз теъдоди масалан маросими ҳаҷ бошад ё дигар мо назар ба кишварҳои минтақа чи ҳастем? дар таносуб мо фарқияти зиёде дорем ки масалан теъдоди масҷидҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон ба маротиб аз кишварҳои ҳамсоя зиёд аст. ҳатто дар таносуб ба миқдори аҳолӣ зиёд аст, ё ин ки дар рафтан ба сафари ҳаҷ аст, ё ин ки дар дигар. дар кумитаи рушди маҳал аз тоҷикикунии номи шаҳраку деҳот гуфта шуд. бино ба гуфтаи масъулин дар ин давра номи 10 шаҳрак, 28 деҳот, 553 деҳаҳои шаҳру ноҳияи вилояти хатлон, инчунин номи чандин деҳаҳои шаҳрҳои Истаравшан, Панҷакент ва ноҳияи Ашт иваз гардида аз номҳои ӯзбекиву русӣ ба тоҷикӣ бозгардон шуданд. гуфта шуд ки кумитаи рушди маҳал дар оянда нақша дорад номи тамоми шаҳраку деҳотро ба тоҷикӣ бозгардон намояд. дар нишасти матбуотӣ вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон аз зиёд шудани музди меҳнат ва маблағгузории соҳаи маориф гуфта шуд. аз 1 июли соли 2023 музди меҳнати кормандони муассисаҳои соҳаи маориф, илм ва стипендияҳо 20% зиёд карда шуд. дар ин хусус Саидзода Раҳим вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон иттилоъ дода қайд намуд ки бори аввал 2 сол пайҳам музди меҳнат ба андозаи 20% зиёд шуда истодааст ва ин аз таваҷҷӯҳу ғамхории президенти маҳбуби кишвар Эмомалӣ Раҳмон дарак медиҳад. дар идома таъкид гардид ки соли 2023 барои соҳаи маориф 7 миллиарду 210 миллиону 355 ҳазор сомон ҷудо карда шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 13% зиёд буда 5.7% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ва 18.9% буҷети давлатиро ташкил медиҳад. ҳамчунин дар идома вазир аз баъзе мавридҳои бекитоб ва лавозимоти дарсӣ ба дарс ҳозир шудани толибилмон изҳори нигаронӣ кард. чанде пеш аз васоити ахбори умум як барномае рафт дар бораи ду ноҳия, дута сету ноҳия, аз ҷумла ноҳияи шаҳри Турсунзода, ноҳияи шаҳри Нав ва ноҳияи Ҳисор. дар он ҷо пешниҳод кардам ва ҳатто ҳамон журналист ҳам гуфт ки хонандаҳо бекитоб меоянд. баъд аз ин мо як гурӯҳи корӣ аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон таъсис додем ва рафтем баррасӣ кардем. дар ҳақиқат аз рӯи маълумотое ки аз вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон гирифтем, инчунин аз ҷониби мақомоти аз ҷониби шӯъбаи маорифи шаҳру ноҳияҳои номбаршуда гирифтем, мо тамоми ҳамин шаҳру ноҳияҳо бо китобҳои дарсӣ ба пуррагӣ таъмин буданд. лекин мутаассифона хонанда бекитоб омадааст. баъдан мо ҷаласаи корӣ баргузор кардем. ман фикр мекунам ки пеш аз ҳама вақте ки хонанда аз хона мебирояд, бояд падару модараш назорат кунад ки ҳамин хонанда аст, фарзанди ӯ аст ва муассиса меравад, барои чӣ бо ҳамроҳиш китоб намегирад.
инчунин маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва донишгоҳи технологии тоҷикистон ҳам нишасти матбуотӣ доир намуда ки шумо метавонед хабари онҳоро аз сомонаи www.javonon.tg мутолиа намоед. ин буд нуқтаҳои муҳим нишастҳои матбуотии имрӯза ки мо ба таври фишурда